Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хуб дӯстон, дар канали мо обуна шавен, лайк монданро фаромӯш накунед. Дар номерҳои поёнбуда нашод реклама муроҷиат кунед дӯстон, ҳатман кӯмак мерасонем. Хуб, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, бозори Балх поёнтар дӯстон, 3 километр аз бозори Балх поёнтар мешавад, тарафи маҳаллаи Навобод дӯстон, кӯчаи Панҷшер 9. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин магазин, рӯ парӯи магазин ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. Ана ҳамин хонаи фурӯшӣ дар сари роҳ. Аз ин тараф трансформатор, рӯ парӯ бо ошона магазин, тарафи мактаб, масҷид, 3-4-5 хона устунан дӯстон. Ҳамаш ҳаст. Хуб, ана ҳамин хона аст, девол аз ана ҳамунҷо сар мешавад. Ростаки дарвоза медароем, ҳоли ба маълумоташро медиҳем. То охири видеоро тамошо кунем дӯстон. Кӯчаи Панҷшер 9, замин 14 сотиқ, 6 дар хона дӯстон, 280 квадрат септик аст. Хуб, ростаки медурем дӯстон, ду бино мешавад, як бино ва ду бино, як бинои нав. Ин хеле такжда латоки об меравад дӯстон, тахтҳо симат мешаванд. ҷа як ҷои тапчан кардагиам. сари роҳ да меҳмонхона аст дӯстон. хело ҳам хонаи калон аст. гуфтем ки 280 квадрат аст дӯстон. ҳамаи амин биноҳоро ҳисоб кардем. инҷо ҳам як роҳи дига дорад дӯстон. роҳи калон аст, метавонед ки хона кунед. магазин сари роҳ да мешавад карда. ва дуюмгии хона аз ин тараф аст роҳ. якум хонааш дӯстон, дуюмгии хона аз ин тараф. 3 дар хона дар ана ҳамин биное ки нав аст дӯстон. дар пушташ як санузел ҷои душевой дорад, кабина аст дӯстон. полҳояш ламинат. ҳавли полни буручатка аст дӯстон. агароташ аз ана ҳаминҷо боғаш сар мешавад, то ана ҳамон пушта ба навор мегирем. дарахтҳои мевадиҳанда дорад дӯстон. як чалёви ангури калон. об, свет доимӣ аст, шаҳрӣ. хуб, аз ин ҷо як дар мешавад дӯстон. аз дарун даромада ба навор мегирем. инҷо як летни кухня дӯстон. ростак як холи калон вариант амдаре ки дидем дӯстон. ду хонае ки дар ана ҳаминҷо буд. якум хонааш, хонае ки мақсад ремонташ инқадар ремонтам надорад. хонаи пешина.
дуюнги хона. ду дархона дар ин ҷо дидем дӯстон, се дархона дар бинои нав, биное ки нав буд. 5 дархона шуд. шашумги хона ана ҳамин аст дӯстон. ростаки медароем. як хонаи зимни, шашумги хона. нигоҳ кунед дӯстон, аз ин тараф ҳам роҳ дорад, аз ин тараф ҳам роҳ дорад ба тарафи кухни. кухниам роҳ аз тарафи берун дорад. як роҳи дига ба тарафи санузел. гуфтем ки септик аст дӯстон. дарун ба дарун нест аз хона дӯстон. ана дари кухня ва даре ки дар омадем хона. дари кухня буд дӯстон. инҷо душевои банавор гирифтем. ҷои дедонхона, инҷо дӯстон як ҷои баня кардагиан. инҷо душевой ба ҳисоб меравад. полни кафел аст, аммо истифода намебаранд иро. инҷо ҳоҷатхона, ҳоҷатхонаи заминӣ. ростаки ҷои ҳезумхона дӯстон. инҷо барои гову мол. инҷо ҷои ҳезумхона. хоб ана ҳамин заборе ки охираш аст дӯстон. ростаки ба он пеши бино тамом мешавад. дарахтҳои меваниҳанда бисёранд. замин замини обӣ аст. аз пеш ба навод мегирем. дӯстон дарахти себ, забор аз ин тараф. хонае ки дидем дӯстон. хоб дӯстон, як бор дигар такрор мекунем ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, бозори Балх поёнтар дӯстон. аз бозори Балх то ҳамин хона дӯстон 3 километр роҳ, маҳаллаи Навобод, кӯчаи Панҷшер 9, 14 сотиқ замин, 6 дархона, 280 квадрат, септик, топли пол дӯстон. фақат ана ҳамин хонае ки мебинем, ана ҳамин хонае ки зимни гуфтем, ана ҳамин хона топли пол дорад.
нархи ин хона $89000 амрикоӣ хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстон. номерҳо барои тамос 987 44 07 03. як номер дигар Россия аст дӯстон. нафароне ки аз шаҳри Россия занг мезанем дар WhatsApp мемонем +7 927 41 93 555. дар ана ҳамин номерҳо муроҷиат кунед дӯстон. маълумоти пурраро соҳиби мулк медиҳад. хоб лайк монданро фаромӯш намекунем дӯстон. нашод реклама дар номерҳои поёнбуда муроҷиат мекунем. ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. ана ҳаминҷо мошино мераванд дӯстон. рӯ парӯи магазин. онаи фурӯши сари роҳна.